تقدیری غریبه نخوراکی تازه نلیباس تقدیری غریبه که یولیکه میبینی خلاص تقدیری غریبه میخندی گردن با تمایید تقدیری غریبه برد همیه تقدیری غریبه نخوراکی تازه نلیباس تقدیری غریبه که یولیکه میبینی خلاص تقدیری غریبه بهترین سبک موسیقی از студияи Free Boys. Маманя коки чашми тарта бандру моли сарта дуобате фарзанта сарте пора и ҷигарта ки я волта ай дуриҳо ба телефон пурса сози хай нагул нохоҳам тақдири ғариб да бош розӣ хай то боздид ма рафтум ҳарчи аст биненай ҳақ тақдири ғарибм пома мекаша расид навбат ки даст чӯ дасти падар овла кина расид навбат ки писар чӯ падар шаб хоб накина ва хурдам и қасом навбати хирондам расидай дур мешам кампиракм ами бидай насибда лаҳзае дур накардам ай ёдам насиҳата лек нарам рӯз мон намета зангои алифес хата бигзор хам шава миёнум лек сарат пеши қидат немон сархам кор кина бачат лек хонаи шушта дихтат не қарз ба гарданам зид накрен хоҳари гил арусма тан ба тақдири ғариб метам нестам беномусма тақдири ғарибай на хӯроки соза на либос тақдири ғарибай ки ёлика мебини халос тақдири ғарибай механди гартан бошам аиб тақдири ғарибай брат ҳамие тақдири ғариб тақдири ғарибай на хӯроки соза на либос тақдири ғарибай ки ёлика мебини халос тақдири ғарибай механди гартан бошам аиб тақдири ғарибай брат ҳамие тақдири ғариб хоб да болой битонда дастмон пайи арматур ёд гирифтем чиндани кафел кардани шкатур чиндани хишти ҳам кладка дӯсти оҳак ротманем халтура фасад аставшик дарби дар болой битонем иҷа западло нестай тақдири ғариба мияй лек ҳамватаномон мода душмания шадия шонша бовар кадем билет гирифтем конкурс мурд ушда бовар када суми хайр кадем уш сума хурд уш суми касала бурд ҳаққи ғариба хурдан барои уно мардора бовар ки хубтарай мурдан нуво хиёл мекунам баргои дарахти ҷарублай ай ки ҷо донанда пой карахти бефара мурдай ай рост истодана ҳамватан надора парвома аммо медона хапай даки бугум дар дома даки кунум боварма кира бугум додарма тақдири ғариб бовар ки ҷонну ки биним овардай тақдири ғарибай на хӯроки соза на либос тақдири ғарибай ки ёлика мебини халос тақдири ғарибай механди гартан бошам аиб тақдири ғарибай брат ҳамие тақдири ғариб тақдири ғарибай на хӯроки соза на либос тақдири ғарибай ки ёлика мебини халос тақдири ғарибай механди гартан бошам аиб тақдири ғарибай брат ҳамие тақдири ғариб